برادرو як шумо аввалан пешопеш манзарат я чанд рӯз эфир набудем хеле бигем тав кадаги маза нест қиртиқо ангена меган чӣ меган бисёр мазара гирезондагӣ буд барои ҳамун да эфиро набудем ва то ҳолам бигем ки яка ба ҳамун ҷои арзандаву лозимиш барнагаштаему яки ба ҳар ҳол бигем хубтар ҳаст ва имрӯзам ягон эфир карданӣ набудам ростша мегӯм ягон эфир хеле ният надоштам эфирда аммо баъд аз дидани як навор дар ваҳдат ки шида гузаштагӣ аст ин ҳодиса яъне бетараф шиштан хомӯш истодани ростша бигӯм аз рӯи виҷдони мардакӣ нест аз рӯи виҷдони инсонӣ нест ҳамун сабаб агар гарчанд ягон сулфида монум ягон садомам нохуб боша аз ҳаматон манзарат не ки маҷбурем ки дар ин масъала фикрҳои худмона ва бигем ки сари садомона бирорем вақтишда як нақл мешнавидам ман хеле қиссаҳоро бисёр мешнавидам бигем ҳамун як бобо доштем бисёр қиссаҳои зур мегуфт замони искандар шаҳрҳоро ғасб карда меравад дар як шаҳр наздик мешавад номи шаҳр шаҳри занон будааст разведкаша равон мекунад разведка меравад шаҳра разведка мекунад меояд пешаи ҷанг карданаш бояд бидонад чӣ гап аст дар онҷа разведка меояд мегӯяд ки чӣ шаҳр аст мега номи шаҳр шаҳри занон аст мега чӣ хел мега танҳо зан аст дар онҷа мард набудааст искандар армияша мегардона мегӯяд ки мо занҳо қатъиян ҷанҷол намекунем ҷанг намекунем ва бармегардад ин қисса дароз аст аммо ҳамун ҷои лозимиша ман гуфтам барои шумо ҷои лозимиш ки не шаҳри занон гуфтанд бибинем дӯстои азизам имрӯз тоҷикистони мо боша ҳам ба ҳамун шаҳри занон табдил ёфтагӣ аст яъне ки дар ӯ шаҳр дар ӯ кишвар яъне мард дида наметонем нест мард ки мо бигем ки воқеан ҳам ҳамин дар ҷое ки меган мард боша касе як оилае ки мард дора як инсони дигар мисол дух карда дар оила омада ҳамла карда бигем ё ҳамон зурихича карда наметонада вақти як оилада як инсон ҳамла мекунад сабаб ки оила мард надорад яъне дар як кишвар як гурӯҳ ба ҳама ҳамла мекунад ҳама хомӯш аст ин нишонаи ӯ аст ки ӯ кишвар мард надорад ки як инсон битарса аз ӯ мард бигӯяд ки бес ин мардакушон аст гуфти ҳамун гапҳо мегиранд ку гуфти ҳамун гапҳо азад мегирезам яъне ба дараҷаи уверина ҳамла мекунанд болои занакҳо болои кампири 82 сола ва мисли бигем ки як бизе ки мебира уна биз мекашанд мисли ҳамун дар дурун ҷӯйборҳо кашида омада мардҳо ба ном мардҳо омада хона як зан болои сари як зан ҳамла карда бигем яъне ин кора мекунад ин нишонаи ӯ аст ки ӯ кишвар мард надорад яъне уверина ин кора мекунанд ва медонанд ки фардошон беҷазо аст яъне ҳеҷ ка ёра ҷазо наметад
ягон одам спрос намекуна аз ин. дигар ӯ ба ном рекетову дар россияву ма шери нари тоҷикуму мара найтарӣ меган дар интернетҳо мебуранд. ӯ ҳамашон як аз оно дида як туф хуб аст, туф дар ҳолати мехчара дар тахта задан дарам саракш кунӣ агар тезтар медурояд, рост медурояд, қат намешавад. яъне аз оно дида як туф хуб аст. барои чӣ? барое ки кишваре ки мард дора занаш азият намешавад. кишваре ки мард дора занаш азият намешавад. не ки кишваре ки ҳама зан аст уҷада дига ҳам қатори зан азият мешавад. бо тӯҳмату буҳтону зиндон кардани фарзандои зан, наберои кампир, заминоша кашида гирифтан, боз омада дар болош пилус задан, пилус болош омада задан ҳамла карда у зана, биз бори як кампира кашидан. умуман ҷавонмард ку ин кора намекуна. як ҷавонмард боша агар хеч ҳамчун эҳсоси мард куна, ӯ ҳеҷ вақт ба кампир даст намевардора. бигем ки яъне рафтори номардона намекуна. ӯ ҳамоам як зан аст. ӯ ҳам мард нест омадааст ки дар кампир даст вардоштааст. ӯ нишонаи ӯра надорад ки ӯ мардакай, ӯ зурай омад кампира зад. не, ӯ ҳам ҳамун як зан аст ки омад дар як кампир бечора бигем ки чӣ кор кард, даст бардошт. барои ҳамун ман фикр кунам ки ватани мора шаҳри занон биномем ё кишвари занон, номша тоҷикистон не, занон биномем. ҳамун қиссаи искандар ба фикрам ки туғрӣ мегира, искандари зулқайнар меган. ҳамун қиссаи искандар ба фикрам ки ҳамун сарзамини мода имрӯза ҳолати мода бигем туғрӣ мегира, барое ки дар ватани мо дигар мард намондааст. яъне ки мо бигем ки ой мардак ҳастанд, аз ин метарса ҳукумат, як каси дигар метарса, дар занон даст боло намекунад. барои ҳамон баръало мо дигар тоҷикистон аз ин ба баъд аз куҷои гуфта пурса барс спокойна гуфтан дар кор аст. ягон грам шарм надошта бигени гапа ҳар якта. номи кишвартон чи аст? бигем ки кишвари занон. яъне дигар шумо аз ин ба баъд худотон аз кишвари занон бигем, дар ҳолате ки ҳамин қазияда хомӯш ҳастем ки як кампира ҳамла мекунанд, 4 мошин омада дар хонааш зада ӯ аҳвол дохта бечора занора аз бесоҳибиш истифода бурда ин корора мекунанд. ва дигар мардҳое ки кишвар худотона мард мегӯянд хомӯшен, дигар мард нагӯянд. ҳамин баръало бигӯед ки шумо аз шаҳри занон ҳастен ё ки номи кишвартон кишвари занон ном дорад. сабаб бигӯем ки сабаб дар уҷа мард вуҷуд надорад. ҳамин ошкор бигӯен, изо накашен, ягон майда изо накашен, ошкор бигӯен ки барое ки дар кишвари мо бигӯен мард вуҷуд надорад. просто мо ҳамун ҷинси мардӣ дорем, аммо ахлоқи мардӣ надорем. мо танҳо ҷинсҳомон мард аст. рафтор, ахлоқ, кирдор, ғурури мардии чиз дар мо вуҷуд надора. бигӯем ки арзонтар мехалта барои мову шумо. аввалан ки агар бигӯем ки марг ба ман тобори мард ба ном мард бигӯемам, бовар кунед меарзем. сабаб ки мо воқеанам ба ном мард мондаем. халос дар ҳаракат, дар дест ва дар ғурури мардӣ, номуси мардӣ дар мани ту дида намешавад. сабаб просто инами сабабое ки дида истодем ки ҳар як модари тоҷик ӯ модар аст. модар. ва то ҳамин рӯз худотонам шоҳид ҳастед, ман аз модар, аз хеле чизҳо бигӯем ки дашном, хеле қабеҳ, хеле рафтор намекунам. сабаб ман қадри модари худма медонам.
هر انسانی که از مادر از چی میروه او قدر مادرش نمیدونه و یگان انسان در زندگی بنکزنی از مادر رفتگی انسان موندگی نیست. من سه آدم وعده دادگیم زبان تا میبرم بسم الله الرحمن الرحیم زبانش میبرم любое время وقت ساعتش میشوه برای گپی زدگیش سه آدم وعده دادگیم سه آدم بسم الله الرحمن الرحیم میبرم زبانش برای رفتار کردگیش. من خیلی جنجال خیلی وایما خیلی را دوست نمیدارم. من وعده دادم من وعده ما وفا میکنم گفته ایستادم بسم الله الرحمن الرحیم سه آدمی که من وعده دادگیم هر سه‌شا زبانش میبرم وقت ساعتش قطعی پوبلیش نبود در میدان میمونم چون که ببینید نمیابودن این از زبانشون در دستشون برای چی؟ برای که زبان را کنترل نکردن. مادر برای هر یک مادر تاجیکستانی برای مرا مادر است. از هم آدم درد میکردگی چیزم همه مادر زیر پاشید رفت در تاجیکستان و امروز هم حکومت هم داره ظلم حمله به سر نمی مادر کمپیر و یکی را دیدین در بازار حمله کرده مال ملکش گرفته ایستاده است یعنی که از او دولیا گرفته ایستاده است. یعنی این انسان هایی که اذیت به مادر دادگی هستند ای با جوانو داده باشن پرابلم های خودشون است و پرابلم همیشون نه که هر یک انسانی که اذیت به مادر دادگی است بسم الله الرحمن الرحیم و بنکزنی نمیمونه. من گفته ایستادم برگشت تاجیکستان اگر خدا خواهد در یک حالت غرور مردانگی برگشت که ما برگشتیم رفتیم وطن هر یک انسانی که اگر مادر اذیت دادگی است او انسان بنکزنی نمیمونه. این را من وعدتون میتم و من این وعده را با تمام اینامون مادرهایی که میتم که شما را اذیت دادگی هستند و من برگردم هر یک تایوش با همون رفتار خودشون که با شما اذیت داد مادر را اونو نکزد میشوم. دینه شوم یک دو سه نفر خونه ما اومدن اوچم زنگ نزد ما بعدن زنگ زدم که بعدن خواهرم زنگ زد که اوچم مازش گرفت. مادر بعد از گم کردن برادرم یعنی که اولین فرزند مادر بود بگیم دوله نشیدگی است عصبی شدگی است کم ترک یک چیزی اگر یگان خونه دیگر دیگه چی ترقص کنه که اوجه دوله نیش بالا میشه و عموما بگیم که حاضر یگان انسان دیگر همون کوشش میکنم که مادر ده یگان ده انسان اگر کم ترک پس گپ زنه نفهمه که چی شده چی را گپ زد اوجه خواتیر میشوه دوله نیش بلند میشوه چی شد میگه برای همون بگیم احتیاط کده گشته مادر و شاو سه نفر اومدن سه نفر یا 4 نفر 3 مرد یک زن و خانه اومدن. شاو مادر خیلی مازش گرفت بگیم که دولینیش بالا شد. سبب اومدگیشون یک فرزند خدا رحمتی اکیما با همون 3 سال حربی است شبانه ابلوکنی اومدیان او را که میخواستن بگیرن برون از خونه او که در خونه نیست شب اومدیان خواستن خونه بدروین کفتکو کنن که در خونه هست یا که نیست. ما با حکومت همون آدمایی که همون میرون با شما میگم که احتیاط کنین که استاتیای مادر وزمین است و این اولین چیز است. دومین چیزی که در برای رفتن خدمت او جوان واقعا من زید نیستم شخصا من خودم میگم که بچه‌ام بره خدمت و هر دفعه که قطعش گپ زنم میگم بچه‌ام بره خدمت کن اما نمیره به خدمت. سبب پدر مادرشون از دنیا گذشتن
ё майда майда буданд, модарошон аз дунё гузашт ва то имрӯз бигем ки очаи ман ёро калон кардагӣ аст. Майда майда гудак буданд. оташ хотире ки як зан бигирам бо гудакҳои мара бадбинӣ мекунад гуфта хотири фарзандош зан нагирифт. рафт кор кард дар ғарибиё ки ҳамон зан нагирем бо фарзанд ма ҷанг кунам гуфта. яъне ки ҳукумат барои инора як тинам додагӣ нест. наъбарот ино дар ҳукумат кор кардан, налог супоридан ва ғайра корҳо кардан ва ё ай ҳукумат қарздор ҳам нест. агар форашон мераванд мекунанд хизмат, лекин на форашон майра маҷбур мекардагира ку ай қафош маҷбур мекунам, и гудакҳояро маҷбур мекардагира ай тарафи қафош маҷбур мекунам, реально и кори шӯхӣ нест. ва ҳатиёт кунен ҳамо одамое ки ҳами ба сари гудакҳои моро одам равон кардестен ва аз ҳамо ҳукумата ман ку ёшта алоҳида гап мезанам, не ки як гап мешава бидонем ки ҳамо главнитон эмомалӣ ҳамо гирд атроф хусусан оилаи президент страдат мекунад. ман хеле қафо мегаштагӣ раҳ надорам. ман хеле задниход бача нестам. мекунам гуфту мекунам. мара медонистаги одам ҷавона бародарое ки кадоме ки мара мешиноса ӯ бародар медона ки характери мара мекунам гуфтум значит ман мекунам. рана или позна ман зарарма 10 баробар мерасонам. боз мегӯм ки ман зид нестам хизмати ӯ да. даже худам предлагат мекунам, ҳар дафъа гап занам мегӯм бачаам, бачаҷон бира хизмат кар, як меомӯзӣ, яроқа як чира оянда дар кор мешавад. ман накардам, ман пушаймон хӯрдагим накардагим дарам, сахтам боша азобам боша мерафтем як хизмат мекардем, ҳадяқал мефаҳмидем яроқ чи аст, аммо накардем ҳами кора бачаам бира мегӯм, аммо ман маҷбур намекунам ӯро, ӯ ихтиёр дорад. дар ҳолате ки ӯ намехоҳа рафтан ӯро ҳеҷ кам маҷбур карда наметавонам. ман ӯро калон кардам, ҳами қарӯз нигоҳшон кардагиам, ман маҷбурш намекунам ӯро. аммо кадоме лезид карден эмомалӣ раҳмон оилаат страдат мекунад, барое ки раҳбари ҳукуматии оилаат страдат мекунад. ҳамишав рафтаги одаморо ман гуфтам ки акси суратошона гирифте? гуфтан гирифтагиам. гуфтам тамом оненш партои ниҷа беста ва ҳамун занаке ки модар хита модар ҳастӣ пешдирошида хита шайтонӣ кардан намедонам аз намекиҷо гуфта ҳами корро кардестен, коротон хуб нест. модари ман мазаш нест, малеи шичида давлениш зада дилиш зада як шиданаш мумкин аст. ва агар як шида агар аз пишти шумо бидонем ки жестко страдат мекунем. ҳамун унвоне ки додестен ку террорист гуфта онамро ман оправдат мекунам унвонтона. не ки ман аз дунё танҳо намерам, якта эмомалиро мегирам мерам, наздиктарин эмомалиро қатъи мегирам мерам аз дунё. и кори шӯхӣ нест. лезид накунед. мо дар майдони сиёсат мардонавор омадагием, хати шумо дар сиёсатем. занакҳоро қуш накунед, гудакҳоро қуш накунед, во ҳаёти худшон аст. инаи одаме ки модарро рафтан задан, инора дарҳол кадоме боша аз кор озод карда шава. ҳозира мо дар уровни сиёсат қатитон гап зада истодем. озод карда шава, зиндон карда шава ва модарро ҷуброн карда шава, фарзандаш аз зиндон озод шава ки ӯе ки тӯҳмат карда бурда зиндон кардагӣ. ва ҳозирашда мо ҳамин талаба дорем аз шумо. ин хоҳиш нест, ин талаб аст. агар ки накарден, мондан гирифтен ин корора, ин кор рӯзе мешава ки ин корора мо маҷбурем ки баъд аз дар дасти мо задан баъд мо бикунем ин корора. ва имрӯз шумо метавонед ки ин корора бикунед, озод кунед аз кор ва бигем ки зиндон кунед, ҷуброн кунед, фарзанди модара сар битед. ин рафтори шумо рафтори ваҳшиёна ҳаст. вале ҳамин рӯзам як дӯст қатӣ шида будем дар бораи Паластин, паластинӣ аст, камтар суҳбат кардем.
баъзан ҳолатҳо хай баъзе чизҳоро гуфтам ида ки иҷа гуфта намешава, вале бо мегӯянд ту террористиву ту ҷангхоҳиву ва ҳамин як ҷоша шумо да мегӯм баъд хайр мақдам мекунем. бибинед дӯстои азиз, як дарахт аст, як дарахти сев, оддитарин чиз, як дарахти сев ё дарахти зардолу шафтолу мева медодаги як дарахт. ҳамун дарахт дар ҷавониш бисёре меваи хуб мета, баъд аз ӯ синни солиш рафтан гирифт, дигар ӯ мева намета, ҳатто ки баргам намета, сояам намета, аксар шохош қоқ мешава. ҳамин системаи давлатдориам ҳамин аст да, бисёр ки мондан гирифт, яъне ки дигар ӯ мева намета, мисли ҳамун дарахтборӣ, шохош қоқшидан мегира, соя намета, ҳечи намета да, дигар як ҳамун чӯби қоқи холӣ. яъне умед дорӣ ки агарода сев дорӣ, аммо сев намехӯрӣ, сев нест. баъди қириб пучилик севако мета майда. сабаб чи? Сабаб ҷо пиршидагӣ аст. яъне чӣ лозим аст? ӯро як бор мебариш, ай решаш ниҳоли нав мебироя, меваи свеж мехӯрӣ. баъзан давлатҳое ки ҷанг мешава ва баъзан инсоное ки ҷанг нашава, ки худо мешава, та мешава, худое, баъд мо чӣ мешавем? навай ҷангро омадем. имом Али ҳам имрӯз мисли ҳамун дарахти пиршидагӣ аст. то агар мо инро набирем, ниҳоли нав нашава, агар меваи свеж намехӯрем, яъне зиндагитон хуб намешава. ин дигар ба ҷанг мешава, ба ҷанҷол мешава. ин муҳим нест ба чӣ мешава. муҳим ӯ аст ки бояд ин дарахта мо бибарем, барое ки ин дарахт шохош қоқшидагӣ аст, барги дуруст надорад, меваи дуруст намедиҳад. имрӯза Тоҷикистон ҳам ин аҳвол аст ки 30 сол мондааст, оқибат бигем омадааст, дигар на ҳеччи надорад, зарари холӣ аст. танҳо наму шохҳои қоқш мешканад, аз сари гудакотон мезанад, гудакотонам айб мекунад. имрӯза ҳаминам, ҳамин системаам ҳамин аст. ман ҳамин дӯстам дам ҳам паластинида фаҳмондам. сабаби ҷанг шиданаш сабаб чи аст? сабаб нам политикои старӣ ки гуфтиам гапо памперс қатӣ мегаштагӣ, қапида шиштагиян, о ҳеҷ чӣ кор наметонанд, дуздӣ мекунанд, ғорат мекунанд, дагаварица карда наметонанд, шишта наметонанд, сари устал гап зада наметонанд, қати о дигар намехоҳад ҳеҷ ка гап зада мондагӣ. сабаби ҷангу намо аст. ин ҷангам ба ҳамун рости худаш як чизе дорад ки як ҷанг мешава ва ҳамин стари дарахтон нобуд мешаванд. як маладёжо ки омадан, як тоза фикр мекардагиё ки омадан, о метонанд давлат аз ин буҳрон бироранд, о метонанд бисозанд. дигар ака ҷанг гуфта, дигар ман ай ҷанг метарсам, ман мешинам ҷанг намекунам гуфтанам бигем, дигар аз ин дигар ҳолат бад намешава, аз ин бад мешава, мерава дигар беҳ намешава. барои чӣ? барое ки ҳамин як дарахта набири, кӯҳна кишид, набири бигӯ як ай соли дигар мева мета, не ӯ дигар мева намета, тамом ӯ пиздес кардаги дарахт аст. ӯро единственный раҳш мебири, ай решаш ниҳоли нав мебирояд, тамом. хоҳӣ агар ки бигем ҳамун мева хӯрдан, не агар хоҳӣ ки хаёли имсол соз мешавад дарахт, ай соли дигар бо мева мета, як соли дигар мета мева, як соли дигар соз мешава, гуфта худат хитафан карда бишинӣ ва ӯ дарахт уже дигар мевате нест. яъне системаи Тоҷикистони мо айнан нами аст. ин система оянда ободкун нест, тамом мурдаги система аст. рӯз то рӯз қоқ мешава, рӯз то рӯз зулм мешава, рӯз то рӯз киштор мешава. дигар варианти бигем пешравӣ нест. дигар ҷанг мешава, ҷанҷол мешава. бовар кӯзи ман бародар да гуфтам ай гапо, ма ӯ хиёл кард ки ман ӯро жилет мекунам, ман мегӯм бечора ё не, ҳамин жёстка гап ман қатиш гап задам. аввал як сараш хам шид, истоду, баъд сарша бардошт, хеле нафасаш озод шид. ӯ воқеан рост мегӯй гуфт. рост мегӯй гуфт. гуфтам проблемаи халқ нест, проблемаи маладёж нест. ҳамин маладёжам ҳар ҷода бурда тиқидестан проблемаи нами старико ҳастанд ки ина мисли дарахт пир шидаги дигар мева наметан,
دیگه نمی پرابلم دازه دیگه این درختو رو ما باید ببریم تو که ای ریشش میوه نیهولی نو برونه. زنده باش برادرم. بیشو منظرات میخوام قرتق دار کردن پادیلی تیشکه پاد پیشکه کدوشتی عزیزم کم تا بالانگا میزدم سلفا میزدم برای همو کوشش کردم ماکسیمال پاس تنال نستی پاس گپ زدم برای که ما گفتم سنت خوندگی میدونم دا تنال نست پاس بالانچه خیلی گیزلاگی نکردم آرامتر گفتم آرام هم باشه فکر کنم که معنای گپم فهمو بود هر یک تاتون خونه دابود بود هموطنم نام نوار شهر زنان می نویسم سختونم برسمی از واقعا ما از یک کشور زنان یک کشور را گرفتیم یک کشور زنان را تبدیل دادیم ده دیگه نیست در اونجا مردی که وطن حمایت کنه ملت حمایت کنه ده سلامت سر بلند باشم وطنم پاد پیشکر فراموش نکنی